шоло футболбозони Нефчи талош карданд то ин ки ба ҳуҷум гузаранд, аммо бозам онҳо муваффақ намешаванд. Паси Дилшод Бозоров ба Канор, Бахтиёр Чореев, на мазарат, ин Бахтиёр на, балки Ойбек Абдуғафоров аст ки ҳуҷуми хуб дастаи Хуҷандро натавонист идома бидиҳад ва пас дод ба Ахиб. Алишер Баротов рақобати ӯ ва тӯб аз пои футболбози дастаи Нефчи. Азамат Омуралиев аз майдон берун шуд. рафти бозӣ каме оромтар шавад, баъдан ба ҳайати дастаи Нефчи Қирғизистон назар хоҳем кард. ҳоло такроран қоидаи бозӣ вайрон мешавад. аз тарафи маз Азамат ва вазъияти стандартӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд. ба таври бозигузорӣ аз ин ҳолат истифода карданд футболбозони Хуҷанд. акнун мо ба хуб ҳайати дастаи Нефчи Қирғизистон мутаваҷҷеҳ мешавем. Михаил Паюс, Азамат Абдуллоев, Арген Жуматаев, Амир Шарифи, Азамат Омуралиев, Элдар Молдожунусов ва ҳамчунин Усон Улу Эсенбек. ҳуҷуми дастаи Нефчи ин ҳолат бартараф карда мешавад аз ҷониби Сироҷ Ҳамроев ва Кайрат Изаков. футболбози дигар аст дар ҳайати дастаи Нефчи. Алмазбек Маликов, Карипов Манас ва футболбози асосии ин даста бахусус дар бозии гузашта бар муқобили Хуҷанд Александр Игнатенко. маз бозигаре ки ба задани гол даст ёфта буд ба тури дарвозаи дастаи Хуҷанд ва дастаи худро ба ғалаба расонида буд дар бозии хуб аввал. рақобат дар қисмати майдони Хуҷанд ва инҷо ҳатто қоидаи бозиам вайрон шуда аз тарафи Азамат. таҳти шумораи 10 Омуралиев, вале тӯб дар ихтиёри футболбозони Хуҷанд боқӣ монд ва доар ҳам иҷоза дод ки бозӣ идома ёбад. Абдулмумин Замиров паси ӯ ба Бахтиёр буд ва Фирдавс Шақалов акнун метавонад ҳуҷуми дастаашро идома бидиҳад. Дилшод Бозоров паси ӯ ба Фирдавс Шақалов. ҳаракати Фирдавс, аммо ба тӯб соҳиб мешавад инҷо бозигари хатти дифои дастаи Нефчи Бахтиёр Чӯриев. дар нимаи аввал яке аз беҳтарин бозигарон аз ҳайати Хуҷанд маз Бахтиёр буд ва ӯ дар маркази майдон бисёр бозии фаъол ҳам нишон медод аз худ. паси Сироҷ ба Фатҳулло. ҳуҷум идома меёбад. Фирдавс Шақалов зарбаи ӯ ва тӯб аз майдон берун мешавад. Андрей Сидоров каме ақибтар буд ва дар он мавқеъе ки ӯ қарор дошт паси Фирдавс Шақаловро соҳиб шудан то ҷои мушкил буд, чаро ки пас баландтар буд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар маркази майдон бар муқобили Дилшод Бозоров аз тарафи Усон Улу Эсенбек. дар қисмати аввал аксари вақт футболбозони Хуҷанд бо се ҳимоятгар бозӣ карданд. умуман дастаи Хуҷанд бо се ҳимоятгар бозӣ кард ва ҳоло дар нимаи дуюм мо хоҳем дид ки чӣ тавр бозӣ хоҳанд кард. онҳо инҷо ишора мешавад ки тӯб ба дасти бозигари Нефчи бархӯрдааст, аммо на. Алишер паси ӯ ба хатти дифо. Сироҷ пас медиҳад ба Ойбек ва зарбаи Ойбек Абдуғафоров. Эсенбек пас ба Александр Игнатенко. идома меёбад ҳуҷуми дастаи Нефчи. Жуматаев партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва Алишер ин ҳолатро бартараф кард. Маъмур Икромов бошад тӯбро дарҳол ба дасти худ гирифт. Фатҳулло пас ба Канор. Санҷар дағалбозӣ Манас Карипов бар муқобили Санҷар сабаб шуд ки доар садаи уштаки худро баланд намояд.
یعنی قویده بازی اونجا ویران شده بود. باشگاه خوجند در دوره آمادگی خود برای اشتراک در مرحله پلی‌آف جام کنفدراسیون فوتبال آسیا حالا قویده بازی ویران می شود در کشوری خوب ازبکستان در شهر توشکند تمرین های خود را برگزار میکرد و تو بر مقابل دسته لوکوموتیو این کشور لوکوموتیو ازبکستان بازی کرد. بازی دوستانه البته و این بازی همچون یک مرحله آمادگی دسته خوجند بود برای اشتراک در دوری از فیفا خود پلی‌آف جام کنفدراسیون فوتبال آسیا برای راه یافتن به مرحله گروهی. و یادآور میشویم که باشگاه استقلال بر مقابل دسته لوکوموتیو خوب ازبکستان بازی کرده بودند و لوکوموتیو با حساب 3-0 تو استقلال رو شکست داده بود در مرحله انتخابی لیگ چمپیون‌های آسیا. علیشیر نتوانست که امتحانش نگذاشت رقیب رو که به توپ صاحب شود و در برابر او رقیب موفق نشد. قویده ویران کنی نوبتی از طرف کریپوف مناس و بازم سنجر رسیبویف از پای میافتد. امکانیت نوبتی فوتبال بازان خوجند افساید به قید گرفته شد. الشاد بازاروف نزدیک بود به توپ رسد در نزدیک دروازه نفتچی اما اونجا حالت افساید به قید گرفته شد. با هجوم میروند فوتبال بازان نفتچی. قویده بازی ویران نشده است و توپ را از دست میدهند آنها. فتح‌الله گزارشی او از الکساندر اما تا آخر فتح‌الله نتوانست که هجوم را ادامه بدهد. بختیار چوریف قویده بازی بر مقابل او ویران شد و توپ در نزد پای همدسته‌هایش باقی ماند و هجوم را ادامه میدهند فوتبال بازان دسته خوجند. فتح‌الله منخدر پاسی خوب نداد به سنجر ریسیبویف. اکنون به حمله دسته نفتچی نظر میاندازیم. علیشیر برطرف کرد این حالت رو و فوتبال بازان خوجند آهسته آهسته به حمله میروند بر مقابل علیشیر براتوف حمایتگر. قویده بازی ویران کرده میشود. سیراج امرویف در نزد توپ است. حمایتگری دسته خوجند و ضربه او رو میبینیم به داخل جریمه‌گاه. تلاش میکنند فوتبال بازان میزبان برای به توپ صاحب شدن اما موفق نشدند آنها. اینجا الکساندر ایگناتینک از با یک ضربه توپ را از نزد جریمه‌گاه دسته نفتچی برطرف هم کرد. رقابت در مرکز میدان. فتح‌الله از پای میافتد و توپ در اختیار همدسته‌هایش است. بتوانند آنها هجوم را ادامه بدهند. نه پس علیشیر به دروازه‌بان و وضعیت فتح‌الله تو یک اندازه جدی هم است. عموما در عرفه برگزاری هم این بازی بود که برای فتح‌الله سوال کرده شد و از او پرسیده شد که بعد که سال‌های طولانی در هیئت دسته استقلال این فوتبال باز هنرنمایی کرده است بر مقابل استقلال بازی کردن از دسته خوجند چگونه خواهد بود و او هیچ تو یک اندازه پزمونی بازی کردن در هیئت دسته استقلال نشده است. فتح‌الله چنین جواب گفت که من در دسته خوجند خوشبختم و
ҳама буду набуди худро мебахшам то ин ки дар ин даста муваффақ шавам ва пирӯзӣ биёрам барои дастаи Хуҷанд. Албатта ин суханҳо аз тарафи Фатҳулло Фатҳуллоев дар саҳифаи расмии инстаграми ӯ гуфта шудааст. ва акнун мо имрӯз мебинем ки Фатҳулло дар дастаи Хуҷанд бар муқобили дастаи Нефчӣ аз кишвари Қирғизистон то як андоза бозии хуб нишон дода тавониста истодааст. Партов ба дохили ҷаримагоҳи Хуҷанд буд, ҳатто ин зарба ҳам буд ва хушбахтона ин ҳолат бартараф карда мешавад. Александр Игнатенко паси ӯ ба охирин футболбози дастаи Нефчӣ. Эсенбек ҳамларо идома медиҳад Жуматаев ва аз масофаи хеле дур зарба зад, аммо маъмур Икромов ин зарбаро баргардон ва тӯбро ба дасти худ гирифт. то як андоза суръати бозии дастаи Хуҷанд бозам коста мешавад баъди бисёрам оғози бобарор ва оғози бо суръату хеле наздик ба гол. ҳоло дар нимаи дуюм аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи Нефчӣ ворид карда шуд. аз майдон таҳти рақами 12 гирифта мешавад Усонуулу Эсенбек ва ба ҷои ӯ ба бозӣ меояд футболбоз таҳти рақами 27 ҳимоятгар Акрамҷон Умаров. Акрамҷон Умаров футболбозе аст ки то як ҳадде дар хати ҳуҷум низ метавонад иштирок намояд. аммо мо Усонуулу Эсенбекро низ хеле фаъол мушоҳида мекардем дар ин дидор. Фатҳулло Фатҳуллоев аз ҷониби дуари марказ бо баргаи зард муҷозот мешавад ба хотири қоидаситезиаш. ва ӯ аллакай дуюмин бозигаре шуд ки корти зард мегирад. бале 100% инҷо Фатҳулло аз рӯи ҳиссиёт амал кард. Алишер Баротов бо тӯб қарор дорад ва ӯ бояд тӯбро аз ба бозӣ ворид кунад. партоби Алишер бо даст ба дохили ҷаримагоҳ Санҷар ба тӯб соҳиб шуд, аммо ӯ онқадар хуб коркард карда натавонист тӯбро. Фатҳулло аз ду нафар мегузарад, ҳатто аз нафари сеюм ва бубинед чӣ тавр бо ҳаракатҳои фиребои худ ӯ рақибро то як андоза дар ҳолати ногувор қарор дод, аммо баъдан муваффақ нашуд дар пас додан ва тӯб аз майдон берун шуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати эҳтиётии дастаи Хуҷанд баъди ҳамин ҳамла. паси навбатӣ ба Санҷар аз ҷониби Бахтиёр Чориев. ҳаракатҳои навбатии ӯ пас ба Фатҳулло метавонад. Фатҳулло зарба занад. Фатҳулло зарбаи ӯ бо пои чап ва тӯб аз майдон берун шуд. такроран мебинем. Санҷар аз пой афзонида шуд, онҷо қоида вайронкунӣ буд. ва доар баъдан баъди оне ки Бахтиёр пас дод ба Фатҳулло ишора кард ки хуб метавон ҳуҷумро идома дод, аммо Фатҳуллоев бо пои чап натавонид зарбаи хуб бизанад. кӯшиш кард мувофиқ кунад барои зарба задан бо пои рост ҳамон вазъият, аммо ҳимоятгари рақиб ба ӯ иҷоза надод.
گفتیم با هیئت احتیاطی دست توجه میکنیم و اولا با هیئت دسته خوجند در دروازه امروز دلیرجان براتف از در هیئت ذخیروی و در خط دفاع باشد دو بازیگر منوچهر احمدов و منوچهر سفرов. منوچهر سفرов یکی از بازیگرانی است که حتی در تیم منتخبی کشور خوب دعوت کرده شده است. هجوم نوبتی دسته خوجند فتولاев صورت افزایی او برای نگاه داشتن توپ در میدان و موفق نمیگردد و اینجا حمایتگری رقیب توپ را از میدان زده بیرون کرد. در خط نیم نیمه سه فوتبال باز است کامرانی میرزانژاد و سعید خوجا، محمد شریفی سعید خوجا و همزمان شرفجان سولهov. حمله‌گر باشد امیرجان سفرов است با تنهایی در هیئت ذخیروی دسته خوجند. پس با عبدالمومین زبیرов. عبدالمومین هجومی دستش رو ادامه میدهد. فتح‌الله پس به داخل جریمه‌گاه بسیار هم زیبا ضربه و امکانیت 100% رو سنجر نتوانست استفاده برد. اینجا دروازه‌بان دسته نفچی تو یک اندازه فعالی نشان داد پیوس میخائیل و بر صورت امکانیتی خوب داشت در همین حالت سنجر ریسیپویف. کوشش فوتبال بازان نفچی برای آغاز کردن هجوم جوابی عظمت امورعلیев با توپ قرار دارد. پس او برطرف کرده شد. عظمت دیگر بار توپ رو در اختیار خود نگاه می‌دارد و ژوماتاев توانست که هجوم را ادامه بدهد و در آخرین لحظه اویبک برطرف کرد پس رقیب رو. فتح‌الله واقعا هم پس خوب داده بود به سنجر اما او نتوانست از این حالت استفاده برد. بازم قاعده بازی ویران میشود بر مقابل خوب عبدالمومین و کارگردان شاید با ما تکرارا هجوم دسته خوجند را نشان میدهد. اون حالتی را که فتح‌الله از میان دو نفر ایورона پس داد با سنجر ولی سنجر نتوانست از امکانیت خوبی خود استفاده برد. حالا میبینیم که سرمربی دست نیکولا لازارویچ با فتح‌الله بازم توصیه میدهد در اولین رسش خود ضربه زد بازیگری دسته خوجند اما دروازه‌بان اون حالت رو برطرف کرد. عبدالمومین زبیرов تو یک اندازه مس فتح‌الله و سنجر همون وضعیت رو با هم مطرح کرده ایستادند و خود گفتگو دارند درباره اون که چطور باید ضربه میزد سنجر اما موفق نشد. حمله نوبتی دسته خوجند پس به داخل جریمه‌گاه اما این حالت رو ژوماتاев برطرف کرد. هفده بر 9 است شماره قاعده ویرانکنی دسته ها تو همین لحظه. در قسمت دوم بازی ما اصلا از طرف دسته نفچی هجوم نمیبینیم و حالا حمله نوبتی دسته خوجند را میبینیم. بختیار در جریمه‌گاه از پای میافته. داور چی حالت است اینجا؟ داور اصلا اشاره نمیکند که اونجا قاعده ویرانکنی بود یا اینکه وضعیت دیگر. اوت با میان میآید و بختیار چوریف از کنار بسیار هم فاول بود. گفتیم در قسمت دوم از طرف فوتبال بازان دسته نفچی قریب که حمله ها رو نمیبینیم با جز از یک وضعیتی که ضربه زد ارکن ژوماتاев فوتبال باز ساعت رقم 7 با پای چپ که اون رو هم در روزبان دسته خوجند برطرف کرده توانسته بود پرتاب نوبتی به داخل جریمه‌گاه و توپ از میدان بیرون میشود خوشبختانه در وضعیتی که با جز از سه دفاعگر دسته خوجند کسی نبود در جریمه‌گاه از هیئت دسته خوجند. با فوتبال بازان هیئت ذخیروی دسته نفچی نظر میاندازیم که یک نفر الکی به بازی آمد این اکرمجان عمرov بود. حمایتگر امروز تحت شماره 5 کورنکیف
Кубаничбек аст ки метавонад дар ин дидор ба бозӣ биёяд. Дар хати ними ҳимоя Аскарбек Улу Симиек аст ва ҳамзамон дар хати ҳамла бошад Умидулло Иминов ва Аброрбек Аскаров ҳамзамон як бозигари дигаре аз зарайати захиравӣ ки метавонад ба бозӣ биёяд. Қоидаи бозӣ байрон мешавад бар муқобили Санҷар ва як гардофаҳмӣ миёни футболбозон. довари марказ Аҳмад Файсал Алали, ҳоло довари урдунӣ қазоват хоҳад кард. қоида вайронкунӣ буд аз тарафи Акрамҷон Умаров, он бозигаре ки дар нимаи дуюм ба майдон омад. зарбаи Сироҷ ба дохили ҷаримагоҳ, ҳимоятгари дастаи Хуҷанд. ва чӣ гуна вазъияти олӣ буд баъди зарбаи анҷом додаи ҳамлагар Андрей Сидоров. такроран ин ҳолатро мебинем. хеле наздик ба гол буд зарбаи задаи футболбози Хуҷанд, аммо ҳанӯз каме дигар дақиқият намерасад. дақиқаи 70 бозӣ оғоз мешавад. ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Хуҷанд аст дар дидори ҷавобии дастаҳои Хуҷанду Нефчӣ дар марҳилаи хуб плей-оффи ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё. ин бозӣ ҳалкунанда аст ва яке аз дастаҳоро ба марҳилаи гурӯҳӣ хоҳад буд. барои ба даст овардани яна ҳамин роҳхат дар гурӯҳи Ди аз минтақаи Осиёи марказӣ се даста рақобат кард. Аҳал Анихтараш, ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Нефчӣ бартараф карда мешавад ва ҳамзамон қоидаи бозӣ вайрон шуд. инҷо аҳали Туркменистон, Нефчӣ Қирғизистон ва Хуҷанди Тоҷикистон барои ба даст овардани як роҳхат ба марҳилаи гурӯҳӣ дар гурӯҳи Ди мубориза бурданд. аввалан дастаи Нефчӣ бо Аҳал рақобат кард ва дастаи Аҳалро шикаст дод дар бозии рафту баргашт. акнун бар муқобили дастаи Хуҷанд бозӣ карда истодааст ва дар бозии аввал бо ҳисоби 1-0 ин даста ғалаба ба даст оварда буд. ҳоло мебинем ки бозии ҷавобии дастаҳо дар шаҳри Душанбе бо ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Хуҷанд сурат гирифта истодааст. албатта ҳисоби 1-0 бисёр як ҳисоби хавфнок ҳам аст, яъне дар як имконият метавонанд бартарии рақибро аз байн баранд футболбозони Нефчӣ ки ин чиз то як андоза барои дастаи Хуҷанд нохуб аст. аз ҳамин хотир бояд футболбозони Хуҷанд ҳарчи зудтар талош кунанд барои задани голи дуюм. паси Фатҳулло ба Дилшод Бозоров ва то он лаҳзае ки Дилшод ба туп мерасид, футболбози дастаи Нефчӣ тупро аз ҷаримагоҳи дастаи худ зада берун кард. Алишер тупро дар ҷаримагоҳи дастаи рақиб нигоҳ медорад. Абдулмумин Забиров дигар бора тупро дар ихтиёри ҳамдастаҳои худ қарор дод. аут ба нафи дастаи Хуҷанд. Фирдавс Чақалов, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст бар муқобили ӯ. Сироҷ Ҳамроев, дарҳол тӯбро ба дарвозабон пас дод ва уман дар ихтиёри дастаи худ нигоҳ дошт. бо суръати хеле паст футболбозони Нефчӣ кӯшиши ба ҳуҷум гузаштанро карданд, аммо онҳо муваффақ нашуданд. уман дар қисмати дуюм футболбозони Хуҷанд қариб ки имконият намедиҳанд ба рақиб. паси Фатҳулло каме дертар буд, аммо ба ҳар сурат ба Бахтиёр пас дод. Бахтиёр Чореев дар ҷаримагоҳ, имконият барои Фатҳулло, зарба ва бо анҷом додани як пӯғеҷ бартараф кард ин ҳолатро яке аз ҳиматгарони дастаи Нефчӣ. бозам ба ҳамла мераванд футболбозони Хуҷанд.
талоши Санҷар барои нигоҳдошти туп дар майдон. бубинед Фатулло аз анҷом додани пасҳо аз тарафи ҳамдастҳояш норӯзӣ аст то як андоза. чаро ки аз имкониятҳои осонтар дида ба имкониятҳои каме мушкил таваҷҷӯҳ мекунанд футболбозони дастаи хуб Хуҷанд. ҳоло яке аз бозигарони дастаи Нефчӣ каме осеб дидааст. ин таҳти шумораи 7 Жуматаев Арген аст. мо ҳуҷуми дастаи Хуҷандро мебинем ки дар иҷрои Бахтиёр Чореев ва Фатуллоев буд. бозигари дастаи Нефчи Қирғизистон ҳолаташ ҷиддӣ аст. ҳатто ӯро гурӯҳи махсус аз майдон берун хоҳанд кард ва ман дар бораи ҳайати эҳтиётии дастаи Нефчи аллакай бароятон маълумот додам. ин бозигар як дафъа ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов зарба зада буд дар нимаи дуюм ва ягона зарбаи дастаи Нефчӣ дар қисмати дуюм ҷониби дарвозаи рақиб маҳз ҳамон аст. Акрамҷон бозигаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ дар қисмати дуюм ба бозӣ омада буд, ҳоло омода аст ки тӯбро аз авт ба бозӣ ворид намояд. бахтиёр Чореев партоби навбатии ӯ ва ёхуд зарба ва дохили ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон аввалин шуда тӯбро ба дасти худ мегирад. бахтиёр дар замин нишастааст ва Фатулло ба сармураббии даста ишора дорад ки Бахтиёр Чореев иваз карда шавад. Бахтиёр Чореевро низ гурӯҳи махсус аз майдон берун мебаранд, яъне ёрии таъҷилӣ ва акнун бозӣ идома хоҳад кард. ровии варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ҳоло эълон кард ки дар нишастгоҳи варзишгоҳ 5200 нафар тамошобин қарор дорад ва бозии дастаҳои Хуҷанду Нефчиро тамошо карда истоданд. албатта шояд 200 нафар аз тарафдорони дастаи Нефчӣ бошанд, шояд аз ин бештар, аммо наздики 5000 нафар имрӯз омоданд ва омаданд ба варзишгоҳ то ин ки дастаи Хуҷандро дастгирӣ кунанд ва умуман футболи меҳанро дастгирӣ намоянд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз тарафи Ойбек Абдуғафоров. тағйирот дар ҳайати дастаи Хуҷанд ва мебинем ки ба ҷои Бахтиёр Чореев ва майдон Комрони Мирзонаҷод мебарояд. Комрон дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиа 2 мавсим бозӣ карда буд ва ё бештар аз ин, аммо ӯ низ яке аз бозигарони ҳайати асосии дастаи артиш буд ва бисёр бозии хуб мекард. ҳоло мемонем ин ҳамаро ва таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияти доштаи футболбозони Нефчӣ. бояд эҳтиёткорона бозӣ намоянд футболбозони Хуҷанд дар ҳамин ҳолат ва хеле хавфнок. Маъмур Икромов аз мавқеи худ берун омад. зарбаи задаи Александр Игнатенко хеле хавфнок буд ва аз майдон берун шуд.
вақт то рафт камтар мешавад ва футболбозони Хуҷандро зарур аст ки як голи дигар бизананд барои хуб бартарӣ ёфтан нисбат ба рақиб, чаро ки бозии аввал 1-0 ба нафи дастаи Нефтчӣ ҷамъбаст шудааст ва дар айни ҳол ҳисоб баробар аст 1-1. Фатҳуллоев пасиҳу ба Алишер Баротов нарафт ва завд футболбозони Хуҷанд маҷбуранд ки дигарбора тӯбро ба бозӣ ворид кунанд. Фатҳулло, Алишер пас ба марказ, Санҷар метавонад ҳуҷуми дасташро идома бидиҳад. Пасиҳу ба Алишер Баротов. Алишер кӯшиш кард, аммо натавонист ки пас бидиҳад ва дар ин вазъият камеам бошад худро нохуб эҳсос мекунад Алишер Баротов ки тӯбро аз завд ба бозӣ ворид кунад. Санҷар хоҳидаи бозиро вайрон менамояд дар нимаи майдони Нефтчӣ. Фатҳуллоев, Санҷар дигарбора пас дод ба Фатҳулло ва худи ӯ метавонад ҳамларо идома диҳад. Бисёр ҳам гузаришёлӣ дар иҷрои футболбоз сатҳи шумораи 23. Пасиҳу аммо на Дилшод Бозоров ва на Андрей Сидоров натавонистанд аз ин пас истифода баранд. Маз Фатҳуллоев ва Санҷар Рисипоев ҳуҷумҳои дастаи Хуҷандро бисёр хуб тавониста истоданд ки то ба охир баранд, аммо дар гузоштани нуқтаи охир каме ҳам бошад муваффақ намешаванд ин бозигарон. фикр мекунам сармураббии даста Алишер Баротов роҳи ваз хоҳад кард. Санҷар, Сидоров дигарбора пас медиҳад ба Санҷар дар назди се нафар бисёр хуб тӯбро идора мекунад ин бозигар. Фатҳулло зарбаи ӯ ба дохили ҷаримагӯҳ. Дилшод Бозоров пасиҳу ва бозам дар хати ҳимоя шумораи зиёди футболбозони Нефтчӣ муваффақ мешаванд ки ҳуҷуми рақибро бартараф кунанд. Зарбаи такрориро Фирдавс Чақалов анҷом дода аз масофаи хеле дур ва тӯб баландтар аз дарвозаи Паюс аз майдон берун шуд. инҷо зарбаи кунҷӣ аст барои дастаи Хуҷанд. зарбаи Фатҳулло бозам ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯброст ба дасти дарвозабон меравад баъди як расиш. соли гузашта ки дастаи Хуҷанд ба марҳилаи гурӯҳӣ ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё баъди иштирок дар марҳилаи плей-офф роҳхат пайдо карда буд. Агар хато накунам бар муқобили дастаи Дордой аз кишвари Қирғизистон бозӣ карда буд дастаи Хуҷанд ва ба ғалаба ҳам даст ёфта буд. Ин даста роҳ ёфта буд ба марҳилаи гурӯҳӣ ва соли гузашта аввалин маротиба буд барои дастаи Хуҷанд ин рӯй дод ки онҷо хуб Дилшод Восиев
بازی اولین خود را در این دسته برگزار میکرد. منوچهر سفرов وضعیت احتیاطی تحت رقم 55 به میدان میآید و علیشیر باراتوف از بازی گرفته میشود رقم 73. منوچهر یکی از بازیگرانی خیلی با مهارت است که در خط حمایت از کنار بازی میکند. او بسیار خوب میتواند به خط هجوم پیوست شود. سنجر گزارش از دو نفر و قاعده بازی ویران شده است بر مقابلش. سابق فوتبالباز دسته استقلال دلشاد واسیف با خوجند گذشت سال گذشته و این دسته اولین بار به مرحله گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا رو خط پیدا کرد. محض کمک‌های این بازیگر هم بود در یک جنگ بودیگر هم از هایش که دسته دوردوی رو شکست دادن فوتبالبازان دسته خوجند و اکنون امسال می‌بینیم که فتح‌الله سابق بازیگر دسته استقلال گرچند یک مدت در کشور ازبکستان فعالیت کرد بعد از استقلال اما این حال در دسته خوجند بازی خود را دایر کرده است و خیلی نزدیک است با اون که کمک کند به دسته خود تا اینکه دیگر باره به مرحله گروهی جام کنفدراسیون فوتبال آسیا رو یابد. دلشاد بازاروف قاعده بازی رو کمی هم باشد بر مقابل حمایتگری دسته نفتچی ویران کرد. این اکرم جان عمرов بود. هجومی دسته نفتچی میتواند این حمله خوفناک باشد. منوچهر سفرов برطرف کرد این وضعیت رو در لحظه ای که امورعلیف عظمت میتوانی ضربه زند و ضربه تکراری او خیلی خوفناک بود. مامور اکرامov تا آخرین امکانیت خود تلاش کرد و خوشبختانه توپ از شفتی دروازه از میدان بیرون شد. ببینید خیلی ضربه خوفناک بود. اگر مستقیم جانب دروازه میرفت تا یک اندازه مشکل همه شد برگرداندن آن برای دروازه‌بان ما. رقابت در مرکز میدان و با توپ قرار دارد بازم ژوماتاєв پاسی او با کنار بود اما با توپ صاحب شدن توانستند فوتبالبازان دسته نفتچی. دلشاد بازاروف پس به فتح‌الله هجوم نوبتی دسته خوجند رو میبینیم. اینجا سنجر از کنار میتواند حمله نوبتی رو ادامه دهد. گزارشی او و گزارشی او از اکرم جان عمرов بود اما توپ رو از خود کمی دورتر سر داد. منوچهر سفرov توپ رو به دسته خوجند برگرداند ولی قاعده بازی ویران گردید. اینجا حتی کارت سرخ هم نشان میداد داور. خب تو یک اندازه درست هم بود. حالا اشاره کرده می شود که تغییرات باید وارد کرده شود در هیئت دسته خوجند. تکرارا میبینیم دو بازیگر را از پای افتاد. حتی داور با او جزای سبوک داد. رقصیبایف امکانیت 100% گلزنی داشت در این دیدار بعد پاسی که فتح‌الله با او انجام داده بود اما
аз имконияти худ истифода карда натавонист футболбози дастаи Хуҷанд. Сироҷ Амроев аз бозӣ берун мешавад бо кӯмаки духтурон уман аз майдон ва мебинем ки дар ин лаҳзаҳои ахир ки ба ҷои ӯ ба бозӣ меояд. 2 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии бозии дастаҳои Хуҷанд ва Нефчӣ боқӣ мондааст ва ин бозии ҷавобӣ марҳилаи интихобии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аст ки бо ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Хуҷанд идома дорад. бо дар назар дошти ҳисоби бозии аввал дастаҳо баробар бозӣ доранд 1-1 ва ба вақти иловагӣ кашонида мешавад бозӣ агар ҳисоб тағйир наёбад дар рафти ин дидор. партоб ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд дарвозабон бояд мутаваҷҷеҳ бошад ва эҳтиёткорона амал намояд дар ин лаҳза. Сироҷ Амроев ба бозӣ бармегардад. ҳамон як голи сардодаи футболбозони дастаи Хуҷанд дар бозии аввал аз Нефчӣ акнун монеъ мешавад барои ин даста ки дар вақти асосӣ ғалабаи худро таъмин намояд. то дақиқаи 90 бозӣ вале ҳанӯз фурсат ҳаст ва ин зарбаи ҷаримавӣ метавонад ба нафи дастаи Хуҷанд ба анҷом расад. Фирдавс Чақалов дар назди тӯб аст ва шумораи зиёди футболбозони Хуҷанд бояд ба ҷаримагоҳи рақиб раванд дар ин лаҳза. зарбаи Фирдавс ба дохили ҷаримагоҳ ва бартараф карда шуд. Абдулмумин Забиров зарбаи ӯ дар кор набуд. ин зарба аслан дар кор набуд. дар ҳамин ҳолат бояд Абдулмумин пас анҷом медод. вақти асосӣ ба поён мерасад ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки довар чанд дақиқа илова мекунад. шояд 4 дақиқа ва шояд камтар аз ин ба вақти асосии бозӣ таъин мекунад довари урдунӣ. бале 4 дақиқа илова карда шуд аз тарафи довар ва ин 4 дақиқа имконияти воқеан ҳам хуб аст барои футболбозони дастаи Хуҷанд баҳри задани як голи дигар ва мо умедвор ҳастем ки ин даста метавонад то ин ки дар вақти илова кардаи довар ғалаба ба даст биёрад. Абдулмумин паси ӯ ба Дилшод Бозоров ҳамла идома меёбад дар иҷрои бозигарони Хуҷанд. Дилшод партоби ӯ ба ҷаримагоҳ ва то ба футболбози дастаи Хуҷанд бархӯрд. ба ҳар сурат то дар назди пои бозигарони мо аст ва онҳо метавонанд аз нав ҳуҷумро оғоз кунад. Маъмур Икромов зарба мезанад дарвозабон. Фирдавс Чақалов тӯбро аз рақиб рабуд. Ойбек Абдуғафоров уман дар рафти ин бозӣ аз тарафи футболбозони Нефчӣ бозӣ бисёрам ноустуворе нишон дода шуд. хеле кам онҳо ба ҳуҷум рафтанд. дар маркази майдон ҳам аз рақиб 2 маротиба дидар заифтар ба чашм мерасиданд ва тӯбро хеле кам дар ихтиёри худ доштанд. ҳуҷуми навбатии дастаи Хуҷанд тӯб аз майдон зада берун карда мешавад. 2 дақиқаи дигар дар ихтиёр доранд дастаҳо бахусус футболбозони дастаи Хуҷанд. Комрон он қадар фаъол нест баъди ба бозӣ омаданаш. Дилшод Бозоров рақиб пас медиҳад ва бозам ба нафи дастаи Хуҷанд. дақиқаи сеюми вақт илова кардаи довар сипарӣ шуда истодааст. Фирдавс Чақалов тӯбро аз ба бозӣ ворид менамояд. партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳи Нефчӣ ва касе нест то ин ки аз он мавқеъ ба тӯб соҳиб шаваду зарба занад. Манучер Сафаров
пас ба Санҷар. Фатҳулло мудасти ба ӯ кӯмак кунад. Паси ҷавобии Фатҳулло. Тӯб аз майдон зада берун карда мешавад аз тарафи ҳимоятгар Акрамҷон Умаров. Фатҳуллоев. Манучер Сафаров. ҳаракати ӯ ба марказ. Манучер тӯбро аз даст медиҳад ва аксулҳамла дар иҷрои бозигарони дастаи Нефтчӣ аст. Амиршарифӣ натавонист ки пас бидиҳад. Фатҳулло паси ӯ ба Санҷар. партоб ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Нефтчӣ. имконият аст дӯстони арҷманд барои идома додани ҳамла ва мебинем ки дар ин лаҳза чӣ кор мекунанд футболбозони Хуҷанд. партоби навбатӣ аз тарафи Фатҳулло. Комрон метавонӣ зарба занад. пас медиҳад ба Фатҳулло. зарба аммо зарбаи задаи Фатҳуллоев аз дарвоза баландтар аз майдон берун мешавад. аввалан Андрей Сидоров имконият дошт барои задани зарба дар рафти ҳамин ҳуҷум, аммо ӯро нагузоштанд. баъдан пас дод ба Санҷар. Санҷар ба Фатҳулло ва умуман ин ҳамла то як андоза тӯлонӣ ҳам шуд ва зарбаи задаи Фатҳуллоев баландтар аз дарвозаи Нефтчӣ Қирғизистон аз майдон берун шуд. вақт илова кардан ба анҷом расид. ҳисоб бетағйир боқӣ монд. ва ҳамин тарз садои ҳуштаки довари марказ баланд мешавад. бо ҳисоби 1-0 дар бозии дастаҳои Хуҷанд ва Нефтчӣ.